тағйири иқлим ва хушкидани чашмаҳо ба кори осиёби холдор низ таъсир кардааст. Агар 10 сол пеш ин осиёб дар 1 соат то 50 кило гандумро орд мекард, ҳоло барои ин бояд санги осиёб аз субҳ то шом бичархад, чун шиддати об кам шудааст. осиёб ҳамон вақт кораш хуб мешавад ки агар об калон бошад. чӣ қадаре ки об калон бошад, кори санги осиёб тез мешавад, кори осиёб ҳам натиҷа дорад, тезтар орд карда ва орди хуб кардан мебаровад. мушкил танҳо кам шудани об нест. коҳиши кишти гандум дар саҳро, зиёд будани осиёбҳои барқӣ ва фурӯши орд дар бозорҳо муштариёни осиёби холдорро ангуштшумор кардааст. осиёбон мегӯяд муштариёнаш беморони диабети қанд ва онҳое ҳастанд, ки аз фишорбаландӣ ранҷ мекашанд ва бо тавсияи пизишкон аз орди гандум истифода мебаранд. орди осиёбӣ хосиятҳои шифоиам дорад, чунки дар организм зуд ҳазм мешавад аз ҳисоби мулоим буданаш, аз ҳисоби гарм нашуданаш. ана одамоне ки бисёр вақт меъдаашон дард мекунад ёки касалиҳои қанд доранд, аз ҳамин орд бештар истифода мебаранд. осиёби холдор Рустамов дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ягона аст. омӯзгори собиқи деҳаи Кули шодӣ дар ҷамоати Сангтуда, ки акнун ба 70 даромадааст, мегӯяд тасодуфан осиёбон шуд. писари калоним Шералӣ рафта ба ман гуфт ки ота ҳамин осиёбро намехарем. албатта ман ба падари дар он вақт қайди ҳаёт буд, падар ба ӯ кас маслиҳат кардам. падар гуфт ки албатта гирифтан дар кор, чунки дукон ҳам мехӯронад, ҳам мепӯшонад. холдор 27 сол пеш ин осиёбро бар ивази 2 тонна гандум ва 1 гови ширдеҳ аз ҳамсояаш гирифтааст. мегӯяд солҳои қаҳтӣ, манзураш гуруснагии баъди ҷанги хонагии солҳои 1992-97 ин осиёб мардумро наҷот дод. манам мардуме ки фарз кардем муҳтоҷи як бурида нон будан меомадан, мо бе ягон монеа ба онҳо албатта ҳечам ки набошад ягон килограмм орди осиёбӣ медодем, то ки рафта ба фарзандонашон нон пухта диҳанд. дар осиёбҳои обӣ 1 кило орди гандум 4-5 сомонӣ фурӯхта мешавад, вале дар ивази орд кардани гандум онҳо на пул балки орд мегиранд. аз 50 кило орд 5 килояшро осиёбон мегирад. ин гуна осиёбҳо дар ҳудуди балҷувон низ фаъоланд. дар ҳукумати ин ноҳия гуфтанд, ки ҳудуди 30 осиёби обӣ ба қайд гирифта шудааст, вале осиёбдорҳо мегӯянд, ки солҳои ахир тағйири иқлим ва камшавии оби чашмаву рудхонаҳо ба кори онҳо таъсир кардааст. чизе ки осиёбдорҳоро дилгарм мекунад, қарори ҳукумат дар бораи ҳунарҳои мардумӣ аст, ки 2 сол пеш онҳоро аз пардохти молиёт ё андоз аз даромад озод кардааст. вале бо сард шудани бозори онҳо ва коҳиши об маълум нест сангашон то кай чарх хоҳад зад.